و هر یک شخصیتی را که دستگیر کردن نوابسته از ملتش تاجیک، قرغیز، ازبک، این شخصیت ها را حکومت روسیه گفت که پس از 40 سال میتونن وارد روسیه شوند. شرکت صاف سودا برای زیاد کردن ریش و یا برای زیاد کردن موی سر و یا برای نست کردن داغ‌های سفید از بدن و یا برای زیاد کردن قوه به شما یاری میرساند و این چنین داروهای ورزشی، پروتئین و گینرها با نرخ ارزان دستفکه به همه شهرهای فدراسیای روسیه در مدت 5 ساعت کرده می شود. از نام یوریستیجی مراجعه کنید، تخفیف کرده می شود. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. мавзӯи имрӯзаи мо як мавзӯе ҳаст ки бениҳоят ба муҳоҷирони меҳнатӣ зиёд тааллуқ дорад ва дар идомаи барнома саволҳое ки роӣ кардагиен дар комментария ҷавоб мегардонем. то охири навор тамошо кунед. касе ки ба саволаш ҷавоб нагирифт, значит вай саволи такрорӣ роӣ кардагиай. ба ҳамин хотир метавонед ки дар инстаграм бидрои саволтонро аз нав роӣ кунед. уҷода ҳам суҳбат мешем. мо якчанд рӯз пеш як видео кардем ва гуфтем ки муҳоҷироне ки дар задухурдҳо ширкат мекунанд аз федератсияи россия 5 сола ёки 10 сола депортатсияшон мекунанд. вале имрӯз бо қарори ҳукумати федератсияи россия як қарори нав пешниҳод шуд ва гуфтанд оиди муҳоҷироне ки дар задухурдҳо ширкат мекунанд имкон дорад умрбод ба русия роҳ надиҳанд. яъне ҳар як муҳоҷире ки дар задухурдҳо дар ҷангҳо иштирок мекунад ё сабаби ҳамун ҷангҳо мешава, як умра аз федератсияи россия депортатсия карда мешавад. чунки имрӯзҳо ба ҳамаи мову шумо аллакай маълум аст, бо нафарҳое ки дар россия қарор дорем худтон медонед ки ҷангҳо ва задухурдҳо ва муноқишаҳо байни мигрантҳо яъне муҳоҷирои осиёи марказӣ зиёд шудесай, зиёд ба амал омадесай. ба ҳамин хотир федератсияи россия як қарор бировард ки ҳар касе ки дар ҳамин муноқишаҳо қуш мешававу иштирок мекунад, аз россия як умра депортатсия мешавад. ва ин қарора пешниҳод кардагиянд ва инчунин боз як бори дига хотиррасон мекунем ки муҳоҷироне ки дар задухурдҳои оммавӣ дар қаламрави русия иштирок мекунанд, вурудашон ба кишвар умрбод манъ карда мешавад. дар ин бора муовини раиси думаи давлатии федератсияи россия изҳор дошт ва гуфт. ва як чизи дигара хотиррасон мекунам ба ҳамаи шумо ки дар муноқишаҳое ки пештар ба вуҷуд омада буд, яъне муддати 1 моҳ пеш ёки 2 моҳ пеш ба вуҷуд омад ва ҳар як шахсиятеро ки дастгир кардан новобаста аз миллаташ тоҷик, қирғиз, узбек, ӯ шахсиятҳоеро ки дастгир кардан, ин шахсиятҳоро ҳукумати россия гуфт ки пас аз 40 сол метавонанд вориди россия шаванд. яъне ки 40 сол и бениҳоят соли калонай, дар ин 40 сол ки зиндаай ва ки мурдаай. ба ҳамин хотир фикр мекунам дар хеле муноқишаҳо қуршидани мигрантҳо хуб нест, чунки ҳар як муҳоҷире ки дар федератсияи россия қарор дорад, вай барои як даромад рафтагия ё барои як сатҳи зиндагиву сатҳи оилаи худша хуб кардан ёки барқарор кардан рафтагия. ба ҳамин хотир фикр мекунам аз пайи кор будан хубтарай чем дар хеле муноқишаҳо иштирок кардан ёки рафта ҷанг кардан. шахсиятҳоеро ки дастгир кардан пештар вайора 40 сола депортатсия кардагиянд ва шахсиятҳое ки аз инҷа пас иштирок мекунанд, як умра аз федератсияи россия депорт карда мешаванд. нью-йорк нависа. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародар, ҳамин новостиро ай кадом источник мегирӣ ё ай кадом сайт дастрас мекунӣ? сайтҳо зиёданд бародари азиз. яке аз сайтҳое ки ман бисёртар дастрас мекунам ахборотҳоро оиди муҳоҷиро, ин сайти ҳамун федератсияи россия худаш мебошад, яъне риа новости, парламентская газета ёки тас ру. анами сайтҳо дар бораи муҳоҷиро ҳамарӯза хабарҳоро пешниҳод мекунад ва мо хабарҳоро мегирем бо забони тоҷикӣ ба бинандагон пешниҳод мекунем. амиров нависа. ассалому алайкум акай сорбон, сози тенҷи билетҳои поезда фурӯш дамондан хабардор монкун. боқӣ худо нигаҳбон. худованд ҳар яки шуморам нигаҳбон боша. билетҳои поезд оли да фурӯш биромадагӣ нест, вале ҳам қадар гуфтагиянд ки агар да фурӯш бироя
10,000 рубла дар бар мегирад. Умед Қурбонов нависад: салом брат, регистратсия то кай ман кардагӣ то чандум? Дар ҳамин мавзӯъ чандин нафарҳои дигарам нависондагиянд, яъне гуфтагиянд ки патентам бекор кардагиянд ё кардагӣ нестанд. тамошобинони азиз, укази президенти Федератсияи Россия охиронеш ки биромадагиай, ӯ фармон ира дар назар надорад ки муҳоҷиро аз супоридани патент озод мебошанд ё аз регистратсия озод мебошанд. И дар назар дорад ки ҳар як шахсияте ки дар Россия ғайриқонунӣ қарор дошт, биёя ҳуҷҷатгузориҳоша дуруст кунад, авфуш мекунанд. Мисол мегирем, агар яке аз шумо 5 сол бедокумент гаштагиен, агар айни ҳол бирен ба ҳаму ФМС муроҷиат кунен, шуморо ягон ҳамун ҷарима намекунанд, ҳуҷҷатотона дуруст мекунанд. Вале патент доштан, яъне ҳуҷҷатҳои қонунӣ доштан айни ҳол ҳатмияд. Меҳроҷ Нарзуллоев нависад: салом, ака студенте ки ба Россия хонданӣ меравад, билет давай 50% мешавад? Не бародари азиз, 50% нест, 100% пуле. Мариша нависад: 10,000 рубл ё ки сомонӣ. Нархи билети поезд яъне дар назар дораи 10,000 рубл мо гуфтем. 03 регион нависад: салом бародар, як бачаи холам як бор арзиши 600 сомонӣ дуздида буд. Дастгириш кардан 7000 сомонида хариданд. Неки димбора баъди 7 моҳ ду нафари дигара бо тарзи зӯроварӣ ва 300 сомонии дигарашонро гирифтанд. Дастизо буданд, овардан сари суд 12 сол мегӯянд. Дуюм делашай ку ҷавоб тиҳака илтимос. яъне моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дыздӣ омадагиай ва қисм дорад. Чанд қисм дорад? Қисми аввалинаш ҷарима кардан дорад. қисми аввал ҷарима аз 500 нишондиҳанда то 1000 нишондиҳанда мебошад. Ва қисми дуюмаш боша, агар бо ҳамин гуфтагии худ дар назар дорад, яъне ки бо маслиҳати пешакӣ бо ягон нафар дыздӣ мекунанд. қисми дуюми моддаи 244 дар ҳамин мавзӯъ аст. ва дар қисми дуюм аз озодӣ маҳрум кардан аз 2 то 5 сола дорад. Ва боз дорад қисми сеюм. қисми сеюмш ҳам ҳамин гуна бо маслиҳати пешакӣ бо ягон кас агар зарар мерасонӣ ба ягон кас, чизи вая медизӣ, яъне ки зиёдтар мекунӣ. ва аз сабабе ки аллакай и бори дуюм ҷиноят кардесай, вақте ки бори дуюм ҷиноят содир мекунӣ, яъне қонун бисёр соли тра кам намекунад. Мисол мегирем, агар одам якумин бор ки ҷиноят кард, дар сари суд, дар процесси судӣ ҳолатҳое ҳаст ки мақсад паҳлӯҳои дигарам ба назар мегиранд, сола камтар мекунанд барои бори аввал ҷиноят содир кардан. Вале аллакай бори дуюм дар инҷа қайд кардагии худат ки ҷиноят содир кардагиай, мумкин моддаи 244 қисми 3 задагӣ бошанд, и ҳамин қадар сола дар бар мегирад. Сардор нависад: акай Сорбон, салом, аз ЗАГС ҷидо шидан бо кӯдаки 3 моҳа ягон сум штраф мекунанд ё ки не? Қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон барои кӯдаки 3 моҳа ЗАГСи тараб бекор намекунад. Аввалан, яъне ки дар кодекси оилавии ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ астае ки оилае ки ҳомиладор ҳастад ва пас аз таваллуд то 1 ним сола нашава, акди никоҳа бекор намекунанд. Нарзулло нависад: ҳамаи шахсон омада метавонанд ба воситаи роҳи оҳан. Айни ҳол аниқ нестад киҳо рафта метавонанд ё киҳо рафта наметавонанд. боз ягон ахборот шид мо ба шумо хотиррасон мекунем. Тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. Агар ягон саволи дигар бошад, дар комментария бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.